Салом алейкум, دوستان عزیز. سلام علیکم برداران. من هستم با شما تو Поверните налево. лайк бизор чунки дигар бинен ва видеои навбана мо дар YouTube гузорем. мисол пешкаши шумо кунем. мисол аз дастгирии худ мисол ба шумо нишон медиҳем. дар ҳақиқат мо метавонем мисол дастгирӣ карда зиёда аз 327-28 видео дар YouTube мисол ҳама дастгирӣ мекунем ва чора кумак мекунам. номерои ман ҳастад 390-32-60 дар WhatsApp доред занг занед. мисол чӣ беморие ки боша ба мо равон кунем, мо мебинем вобаста ба беморто дастгирӣ мекунем, кумак мекунем. ҳоз насиб боша парвардигор тарафи городи Калон нарафтадем, хатнакунӣ рафтадем насиб боша. дар кадом шаҳрое ки ҳасти нести мисол метавонед якҷоя шавед. мисол фарзандотонро чӣ карда мақсад ҷамъ карда мерем хатна мекунем. касоне ки хатна кардаги нестанд аз 1 рӯза то 60 солара дар гороша хатна мекунем. бо уверенность Калон насиб боша мисол хатна мекунем. хеле не ки мо усто бошем. иншолло ки мо донишгоҳро хатм кардаги ҳастем. бо баъд аз хатми донишгоҳ мисол отдельно от интернатор ординатора гузаштаги ҳастем барои мисол ҷарроҳии кӯдакон ёки хатна кардан. албатта ки хатна кардани мисол як чизи оддият барои ман, барои шахсан ман. шумо метавонед муроҷиат кунед, мисол шуморо дастгирӣ мекунем, кумак мекунем. тамоми шаҳрҳои Россия ки боша фарқ надорам, мерем боҷо мерем кӯшиш мекунем ки мақсад як хубии худа ба шумо нишон диҳем ки пагарроз мақсад шумо бинем бидонед ки дар ҳақиқат ҳамки бародаро ҳастанд. фақат подписаться лайка фаромӯш накунед. видеоро поделиться кунед. ҳамин подписчиҳои худам мисол бародарои мо бинанд, бидонанд ки дар ҳақиқат ҳамки бародаро ҳастанд. моро ҳам битонем як дар ҷомеа як одами саҳмгузор бошем. албатта ки дар оянда мехоҳам бениҳоят видеоҳои хуб кунам ва моро мотиватсия битавад мисол мо видеоҳои навбана бузорем дар YouTube. насиб боша рафтазем тарафи городи Калонда 100 километр. иншолло мерем хатна мекунем. кӯдак 4 сола аст. вақте ки шумо занг мезанед мо бо шумо маслиҳат мекунем, суҳбат мекунем, баъд мерем кор мекунем ки ба шумо қулай бошад. мисол ба забони русӣ ки мегӯям выгодно бошад. мисол рафтан мисол хатна кардан омода. албатта ки бемор дошта бошем, беморро мерем мебинем ва ҷарроҳиҳо мекунем. ягон мушкиле надорад. мақсад занг занед ҷарроҳиҳои мисол хурду калон дар шаҳри мазкур мекунем. фақат шумо моро дастгирӣ кунед. мо мисол корҳомо пеш равад. иншолло ки мо кӯшиш мекунем бо шуморо дастгиритар кунем. фақат подписаться лайк доред. аз подписация лайки худат ман мисол ягон пул кор намекунам. рости гап просто ҳамин видео пешравӣ мешавад. ман ҳам мисол просмотр вақте ки мегирад ман ҳам мисол хурсанд мешавам мебинам бески дар ҳақиқат ҳамин бародаронро видеоро тамошо мекарданд. ай хатоги худмон буд. ба хотири чӣ? ба хотире ки мақсад видеоҳоро мо тез пешкаш шумо накардем. мисол хай просмотр рафтан бар ғалтидан. лекин шумо мо мебардорем бародарҳое ҳастанд. Через 300 метров поверните налево на Володарское шоссе. кумак мекунанд. бо видеоро мисол пешкаши шумо мекунем. тамоми беморие ки мисол мехоҳед дар як канали мо медонем подписация мегузорем. беморие ба канун номиди беморие ки боша тамошо мекунем. медонед ки Поверните налево. дорӣ ва тобатош ҳама личенш ҳастанд. ҳамеша тансиҳати хонум бошед, дӯстони азиз.